ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони ҳамешагии канали мо Насим ТЖ. Зинда бошед шербачо, апав хора, шумо ҳаманказа хуш омадед. Дур омадед, ҳатман як лайк бизанед ва дар канали Насим ТЖ подписатсия кунед. Нафароне ки моро ба хотири навори хонаҳои фурӯшӣ тамошо мекунанд, марҳамат дӯстон, имрӯза навори хонаҳои фурӯшӣ фақат аз шаҳри Душанбе аст, яъне ки аз ноҳияи Рӯдаки, Фирдавсӣ ва ноҳияи Исмоили Сомонӣ шидагай. Зиёда аз 13-14 та эълон аст ки беҳтарин навор шидагай. Хонаи фурӯшӣ аст дар Душанбе бо нархи 155 000 сомонӣ меояд. Хонага дар ноҳияи Рӯдаки хонаи заминӣ аст. Дӯстони азиз, нафароне ки хонаҳои фурӯшӣ ё квартираҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ барои реклама кардан дошта бошед, ҳатман дар WhatsApp 911 32 43 44 роҳ кунед, реклама карда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. ҳазор раҳмат барои дастгириятон. дӯстони азиз, инак мо наворро шуруъ мекунем. Ба хотири меҳнати мо лайккора фаромӯш накунед. Аввалин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, назди ҳаволигӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлон, гуфтагӣ маҳаллаи Фирдавсӣ. Яъне ки хона, дӯстони азиз, 6-7 дақиқа яъне ки наворуш буд. Мо скорша тест кардем, шутоби вақти шуморо мо зиёдӣ нагирем. марҳамат, бисмиллоҳ карда ба хона медурем. Дорои дархона ва масоҳати заминиш гуфтагӣ ки 19 сотиқ заминай. хона дар ҷои беҳтарин ҷои обода қарор дорад. Дар наздикиаш гуфтагӣ дӯстон ки масҷид, мактаб, балнитса ҳамаи чиз дорад. ҷои хуб мебошад. 19 сотиқ замин, нарша 150 000 сомониш мега. дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи Фирдавсӣ гуфтагӣ дӯстони азиз. бо диққат тамошо кунед, ин ҷо дуюм хона мебошад. хулас заминиш бениҳоят калон. нафароне ки аз шаҳри Кӯлоб замини хар бошед, яъне ки хонахар бошед, дорои 19 сотиқ замин, дудар хона барои зиндагӣ кардан ҳамаи шароитҳоро дорад. оби свет ҳастай. дар масъалаи документош 100%, 150 000 сомонӣ нархи ҳамин хонаро мега. дар рақамҳои 93 477 39 77 WhatsApp, тариқи рақамҳои WhatsApp муроҷиат кунед. аз номи ютуби мо Насим ТЖ ҳатман метавонед салом расонед. дӯстони азиз, инак навори хонаҳои фурӯшӣ аз Душанберо сар мекунем. марҳамат, якумин хонаи фурӯши мо дар Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ аст, яъне ки дар ноҳияи Рӯдакӣ птитса фабрика гуфтагӣ ки маҳаллаи Истиқлол 4. дорои 3 дар хона, подвал, дарвоза, хона, кухонни гарнитур дорад. кондисионери қатъӣ, яъне ки фурӯхта мешавад. документҳои хона ҳолатош 100% ҳастанд. 3 дар хона, 2 сотиқ заминда хона имрӯзамон сохтагие ки нархи хонара 330 000 сомониш мега. дар ноҳияи Рӯдакӣ дар тарафҳои Истиқлол 4 гуфтагӣ ки сехонага дорои яъне ки кондисионер ва дӯстон нархи хонара 330 таш мега. дар рақами охириш 8929 хади муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, назди ҳаволигии хонаи заминӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар деҳаи Иттифоқ, яъне ки дар назди Мошинбозор. дорои 4 дар хона, ҳаммом, ошпазхона дарунашда ҳастай. аристон дорад. оби гарму хунук 24 соата ҳастай. ҳавлияш 3 сотиқ. хона имрӯзамон дӯстони азиз дар 3 сотиқ замин сохтагиай. хона бо хишти пухта сохтагӣ ҳаста. гирду атрофаш маҳкам, дарвоза часпондагӣ, ҳавле полни стяжка семен кардагиай. дар наздики хона гуфтагӣ ки мактаб ҳастай. аз роҳи калон 300 метр дур ҳаст. сӯрошна хонара бо нархи 350 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. дар рақамҳои 985 93 90 97 хади ҳатман ба ҳамин рақамҳо метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, инак чорумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, назди ҳаволигӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Иттифоқ гуфтагӣ ки назди Мошинбозор. тақрибан 2 истгоҳ, остановка болотар,
хона дар 3 сотиқ замин сохта шудааст. Аз 4 ҳуҷра ва 1 то ошхона, 1 то ҳаммом, такхона иборат аст. ҳамааш дар якҷоягӣ дар дарун ҷойгир мебошад. таъмири ҳуҷраҳо падъабой обо свет постоянӣ яъне ки ҳастай. документош 100% қоидавӣ. 4 дар хона 3 сотиқ замин нархи хонара 288,000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, биё хонара аз пир бибин маъқул кишед, боз камтарак дида савдо мешавад гуфтагай. дар рақамҳои 987 81 81 56 хизмат муроҷиат кунед. маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, ростигап ин хонара соҳибхона ӯ қадар маълумот навистагӣ набод. марҳамат, мо ҳама қадар маълумот чо ёфтем, барои шумо пешкаш мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ болои больница Мис гуфтагай. 5 дар хона дар 7 сотиқ замин хонаи имзоамон сохтагай. гирду атрофаш маҳкам. нархша 400,000 сомон мегӯяд ки боз камтарак савдо мешавад. нафароне ки дӯстони азиз мақсад хонаҳои бисёр хонага гуфтагӣ будем, 4 хонага, 5 хонага, ина шероинар 5 дар хона гуфтагай ки 7 сотиқ заминда сохтагай. гирду атрофаш маҳкам. дар масъалаи документош ва яъне ки обо свет ҳечи гуфтагӣ нестай. нархша 400 мега. дар рақамҳои 906 24 27 70 дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак шашумин эълони мо маромад хонаи фурӯшӣ ҳастай, боз дар ноҳияи Рӯдакӣ дар деҳаи Шӯрчашма. хона ба тамоми шароити замонавӣ мебошад. документош 100%. хона дуошона ҳастай, дорои 5 дар хона 4 сотиқ заминда сохтагӣ. документош 100%. свет ҳам дорад. мактаб ҳастай. масъалаи обош проблема ҳай, лекин бояд ба наздикӣ соз кунанд. хулоса арзон мешавад. варианти алиши мошин ё ки хона дар шаҳр мешавад иваз. одамои конкрети марҳамат занг бизанед. ремонтҳои хубу замонавӣ. нархи хонара 410,000 сомон мегӯяд. дар рақамҳои охираш 0855 ҳатман метавонед ба ҳамин рақамҳо дар тамос боред ва маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, инак ҳафтумин эълони мо боз як хонаи фурӯшӣ ҳастад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар тарафҳо яъне ки Бачамазор гуфтагӯяд, деҳаи Бачамазор. дорои дар хона 2,8 сотиқ яъне ки қариби 3 сотиқ замин сохтагия ки хона айни ҳол шкатур кардагӣ, монтаж кардагӣ тайёрай. нархша 155,000 сомон мегӯяд. 3 сотиқ замин марҳамат. хона барои зиндаги кардан яъне ки мешавад. рақамҳои 903 охираш 30 ҳатман ба ҳамин рақам муроҷиат кунед. маълумоти пурра аниқтари ҳамин хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак ҳаштумин хонаи фурӯшиамон дар видеои имрӯза қарор дорад дар шаҳри Душанбе. хонаи заминии назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ гуфтагай, дорои 4 дар хона. 4 хонага бо нархи дастрас рошна дӯстон фурӯхта истаиша ва масоҳати заминаш гуфтагай ки 2 сотиқ замина гирду атрофаш маҳкам. кондисионер ҳамаи чиз дошта будааст барои зиндаги кардан тайёрай. нархи хонара 480,000 сомониш мегӯяд. марҳамат дӯстон, дар шаҳри Душанбе ноҳияи Исмоили Сомонӣ яъне ки дар сентри Душанбе, сентри шаҳр, дар рақамҳои охираш 36-37 рақамҳои ватсап ва дастии соҳибхона ҳаста. метавонед муроҷиат кунед. маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, боз як хонаи дигар қабул кардем. дар шаҳри Кӯло мебошад. деҳаи Туто гуфтагиай. хона бо яъне ки мақсад бо семиблок қади бардоштагиай. дорои 3 дар хона 8 сотиқ заминда сохтагиай. марҳамат, нафароне ки аз шаҳри Кӯлоб хонахар бошед, хона яъне ки дӯстони азиз дар ҳамин ҳолат мебошад. хоб, нархша 248,000 сомониш мегӯяд. боз камтарак дида савдо мешавад.
шаҳри Кӯлоб деҳаи Тӯто барои зиндагӣ кардан дӯстони азиз тайёраи марамат бодироин зиндагӣ кунен, зиндагитона пеш барен. рақамҳои 757 77 22 ва 66 дар тамос бароед. маълумоти аниқтари ҳамин хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз марамат боз дар хонаи фурӯшӣ ҳастед дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад, дар назди коллеҷи тиббӣ гуфтагиай. хона аз 3 сотиқ иборат аст. 2 дар хона кухнӣ дар дарунаш, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳам дорад. алиш ҳам мешавад ба ягон сексияи духонага. мошин ҳам бошад қабул мекунем, болои сум мегирем гуфтагиай. дигар маълумотҳо бо тариқи телефон. нархи хонаро 380 000 сомон ҷумаи дӯстони азиз камтара гида савдо мешавад. рақамҳои 985 43 56 03 қад муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. шербачо ва апа хоро ба хотири меҳнати мо хоҳиш мекунем лайкҳоро фаромӯш накунед. ва нафароне ки хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, чунин навор карда, яъне ки чунин сурат гирифта дар WhatsApp роӣ кунед, сразу мо реклама карда фурӯхта медиҳем. дигар эълон мо дӯстони азиз квартираи фурӯшӣ ҳастад дар шаҳри Душанбе. хоб гуфтагиай ки дар ноҳияи Рӯдакӣ гардиши Ленинград дар 7-ум ошёна мебошад ки дорои 67 квадратни метр ҳастай. духонагаҳ сорошна 545 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. хона дар лаби роҳи Калон гуфтагиай. дар наздикиаш мактабу магазину масҷид, балниса, садик, хулоса ҳамаи чиз дорад. дар масъалаи оби сӯедам мушкилӣ нестай. хоб духонага гуфтем 68 метри квадратӣ, ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинград. дар рақамҳои 970 34 46 46 қад муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастед назди ҳавлигӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ гуфтагиай ки дар хона мебошад. хоб 6 сотиқ замин дар сохтагиай. заминиш беҳад калон 6 сотиқ замин. ҳозира дӯстон дар Душанбе мақсад ки 2 сотиқа 3 сотиқа ҳастанд. ин бародармон 6 сотиқ замин дошта будааст хонашон. нарша 355 000 сомон ҷумеяд сорошна. дар рақамҳои 553 62 93 93 қад муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, боз шуморо аз кадом территорияи Тоҷикистон ё ки Душанбе лозим то бошад хонаҳои фурӯшӣ дар таи комментария бинависед. ҳаракат мекунем дар навори оянда худо хоҳад пагоҳ мешавад. дар навори оянда ҷойгирӣ карда бар шумо пешкаш мекунем. зинда бошед. раҳмат барои дастгириятон. дӯстони азиз, марҳамат, боз як хонаи фурӯшӣ ҳастед дар Душанбе, охирон эълон ҳастай. ноҳияи Фирдавсӣ дорои 4 дархона ва 6 сотиқ замин мебошад. хонаи назди ҳавлигӣ, хонаи заминӣ, ноҳияи Фирдавсӣ гуфтем 4 дархона 6 сотиқ замин, нарша 490 000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои 553 62 ва 93 93 қад муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, раҳмат барои дастгиритон. аз ҳаматон миннатдор ҳастам ки наводҳои моро шумо то охир тамошо мекунед. зинда бошед. лайкҳоро фаромӯш накунед. чанду лайке ки монди ҳатман дар комментария бинависед. хонаҳотонро срочно роӣ кунед. реклама кардан бо хости худо фурӯхта медиҳем. раҳмат барои дастгиритон. зинда бошед. худованд нигаҳбонат бошад. хайр дӯстон.